Бародари азиз, салому алайкум. Бародари азиз, хоҳиш мекунам аз шумо ҳамин навора тамошо кунем, бародарҷоно. Да конса тамошош кунен, аз шумо хоҳиш. Бародаро, жалко набошам, лайкотона бизанен. Бизанен да то ҳамин дигар касо бинанда, бародари азиз. Бовар ки хидмат қапида натонистам, бародаро. Я модари ҳаста ки як рӯз ман голосовойша монда будам, бародари азиз. Хоҳиш мекунам ҳамин навора паҳн кунен, лайк монен, бародари азиз. Мимо нагзарен да, бародаро. Алейкум. Алейкум ассалом. Сози апаҷон, хубӣ? Шукри Аллоҳ, лангари, шукри Аллоҳ. Лангари ҳамун шаби ки телефонат кам гуфтум, апам касалайку, дар больница гуфтум, духтарам мегӯяд ки ҳама чи тайёр шудем-ку. Гуфтим, апам занг чида телефоном кадан ки ваша сестра скончалась. Сабр ка апаҷон, иншолло ба амри Худо ҳамаш хуб мешава, ҳамаш нағз мешава. Ҳамон рӯзе ки мара зангам забуди апаҷон, рости гап, ма положениём беҳад вазмин буд. Аюса ҳамин блогеро якчандташ ҳамин тағамам дода будан апаҷон. Иншолло ҳамаш хуб мешава апаҷон. Иншолло ҳамаш хуб мешава апаҷон. Ҳозир дар куҷоя? Дар Баленса ҳа? Ҳозир дар моргай апам, дар ҳамин матор моргай апам. Ман худам бевазанам, як бачак дорам. Ман худам акама куштан, чор буда қади 6 сола, ина 7 сола ки ман 5та мурда бировардистам. 4 буда ки ба акам дар восеҳай бепадар ёрдамшон мекунам. Ина хоҳарчама бачаи 7 солаш бемодар монд, ноябрда ина чиша додем солша. Мои дарда мондагиай. Ина икак шилишид, якай калони ман бачаош дар уҷа воседа. Инам хеле ҳол дорам, ба ҳам зунаки мурда бардоштистам. Иншолло ҳамаш хуб мешава апаҷон, иншолло ҳамаш хуб мешава. Ма апа иншолло навор, оз ҳамин навора мегирам, мемонам апаҷон. Иншолло ба амри Худо ҳастанд ҳамин хел бародарои бананг ба номусе ки ёрдам мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Ҳарчанд ки санг мезананд, ҳастанд. Мевазанем ҳар чизе дастмо мезай кадизам, не ки ман месӯзам ба фарзандошон, ба фарзанди падаром месӯзам, ёш мурдагия. Иш 54 ина гузашт. Хоҳарчам 40 буд. Бовар мекунед, ҳар вақти фарзанди ӯро восе мерам, намедонам ба кадомаш нола кунам. Куҷоша бигирам, ба кадом фарзандаш нола кунам, намедонам. Апа, аката чӣ ба кишта буданд? Ака мана мераванд ҷурои худаш, инам хеле мераванд дар хона мешинанд. Чӣ гапошон мегиреза ки, чӣ гапошон мегиреза ки да мечинанд, дастоша мешкананд. Апа, связит безеба апаҷон. Чӣ хеле мешава апа? Қатами ҷуроакош мегӯм, ку мераванд мешинанд, ҳами чӣ гапҳоишон мегиреза ки ира мезананд, ҳами пушти саришда бачӣ мезананд, даже дар ахборо нишонаш додан, охи пушти саришда мезананд, меғалта. Ҳама каса мехезанд, мезанандаш, чи дастоша мешкананд. Баъзе азоб мекушанд. Чанд фарзанд дошт апа? 4та дорад. Ӯ 4 ҳақ дорад. Интерната мехонад, интернати восита мехонад. Алло сабр бута, алло сабр. Иншолло апаҷон ҳамаш хуб мешавад, зиқ наша. Иёра апа, худат нигаҳбиншон мекунӣ? Хонаву дара кушам, бовар мекунӣ, ина ремон дорад, свету симошон кашидагиай, ҳар вақт мерам метарсам ки ҳаву светона занашон дорам, намереса хона кушона ремон кунам. Иншолло ҳамаш хуб мешавад. Апаҷони хоҳари и апат буда гузашта шида дар моргаю зир? И чико карги апаҷон? И чико карги буд? И ҳашт мошид, и касали кам буд, гуфтем ки нарав, апа нарав. Хест ами мерам, пеши бача мерам, гуфт. Омад амиҷа ишқилиб ки ӯ пад Москва буда, ойликша кам дода, хес Москва омад. Москва омада, магазинда кор мекарда, 45 000-ш медодан апа агма. Худаш маззаш набад охи. Ба ҳамира ҳамин духтарро мегӯянд ки қатиш рафтем, Пятёрочка дурумем, гуфтае ки дилу ҷигарам сӯхтесай. Ови хунуки арсикола ай холодильник мегирам, меқиҷа. Ҳаму қиҷидагиш сари ҳаму мешавад. Худованд раҳмату мағфират кунад. Касали қанд рафтам, касали қандаш 25 буромадааст. Касали қанд мефаҳмам, апаҷон. Ман ҳами модарам ҳами касали қандай, не фақат ҳами тавобат қатъия медонам, мефаҳмам, апа. Инаи хоҳарчам дандонаш ами канда ба дандонша дар ҳаму чи Душанбе дандонша мекананд. Иам ами корвон мерава, духтари ёшохи корвон мерава, ови хунука мехӯра, ҳами дандон варам мекунад. 10 рӯз иш хонаш дар хонада меиста, то мебарандаш ки мегӯянд ки ҳами чирк дар сар рафтааст. Чанд рӯз истод? 7 рӯз истод. 3 рӯз дар палата хоб кард, 4 рӯз дигар реанимациони Қарабуло бироварданаш. Дар як сол панҷ мурда бировардаген, апа? Ма дар ина 7 сол мешава ки 7 солда панҷта мурда бировардам. Аввал очаакам гузашт, баъди очаам акаи чоргудакама куштанд, баъди ӯ соли и акама додем ки акаи калоним гузашт, солша додем, соли иша додем ки инаи хуварчам гузашт, ина ноябрда гузашт. Апаҷон. Иша додем, инаи акам гузашт. Апаҷон, ҳозир номерои телефон та ма дарои ки ман номерои телефон та мемонам, номерои картаи хид та мемонам. Ҳастанд, алҳамдулилло, бародарое ки дастгирӣ мекунанд, ёрдам мекунанд. Хоб, апаҷон, Душанберо аз куҷоши, апа? Душанберо ман худам, хонаи худам аясад. Ясад. Аясад, пеши роддом ҳаст ку, аясад даям. Худам амҷа хонага дорам. Акаем ки чор гудак дорам, мегум, воседай. Ӯ акаи калони ман киштан, мегум ку, воседай. И хоҳарчама нав домои навда хона гирифта будем, ҳавли очама фурӯхтема, и хоҳарумда хона харидем. И дуюм зан буд. Иншолло, иншолло, ҳамаш хуб мешава, апаҷон, иншолло, ҳамаш хуб мешава, зиқ наша. Ба ҳами ҳар шуда ки зурум ба бевагӣ расидесай кадесам, не ки месӯзум. Сӯзиши ӯ дигар буда, сӯзиши фарзанди падар дига буда. Боварам кулакари, сӯзиши фарзанди падар дига буда. Мефаҳмам, апаҷон, мефаҳмам. Алло сабр, алло баракатта, алло баракатта. Худо баракату бита, лангари шумо ҳастену мора дастомона мегирен халқа. Худо баракатун бита. Шумо ҳар каса гӯш накунед, лангари, ҳар чизе хубӣ мекунен, дар вай Худованд мекунен. Худо бидона, беғиз Худо, касе ки бандаш чизе, ҳар чизе бигар, аҳамият надиҳен, Худо дона. Иншолло, апаҷон, иншолло. Хай, мешава, вақтое мешава, камкам туҳматмон мекунанд, туҳматмон мекунанд, зиқ мешем. Хай, ка Алло сабр бита, апа, Алло сабр бита. Чӣ кор кунем дига? Худо баракатон бита, лангари. Саломат боши. Ҳар халқ ки ҳар чизе, ҳар халқ ки ҳар чизе мега, бояд халқ бидона ки дар бари мои мусофиро ҳам хеле одамо ҳастанд. Бояд ма шукр бугум, бояд мо шукр бугем ки дар бари мо ҳам хел одамо ҳастанд. Ина морг мерем, мисол, ма як бевазан намедонам чӣ гапай, ина худа дастма мегири, мисол, як мусулмон дигаш дастма мегира, ма шукри Аллоҳ мегумам, хеле мардако дар бари мо ҳастанд. Не ки мардое ки туҳмат мекунанд, я чиро намефаҳманд, и мегӯянд ку забон бестугона, ҳар гапа гуфтан мегирӣ, бояд забона раҳ бугирӣ ва астафило кардан дар кор. Иншолло, апаҷон, мефаҳманд, иншолло, ба амраи Худо мефаҳманд. Хай, ма мегум ку, апа, ма ҳаққи як каса бихӯрам, Алло насиби и дунёву ӯ дунём накунад. Дигар намедонам чӣ шом бугум. Ай, Худо кунад ки мефаҳманд, апаҷон, иншолло. Лангари, вақте ки ҳаққи як каса мехӯрӣ, ӯ дунёда дар пеши Худованд ҷавоб мегӯй. Бале. Барои ҳамин ҳамаи мо бандаем. Ма як бевазанам, ма ҳаққи каса хӯрданда метарсам, барое ки ма дар пеши Худованд медонам, ки як рӯз не як рӯз ман ҷон ма Худо мегирам, мерам, не ки пеши Худованда ман ҷавоб доданам дар кор. И дунё ҳичия, имрӯз ҳастӣ, пага нестӣ. Бале, апа, бале, 100%. Барои ҳамин мегӯм, ку ҳар касе ҳар чизе мега, ку аҳамият натен. Мисол, дасти халқа бигирен, дуо гирен. Шумо дар дуо дар кор. Гапи одамоиш ҳастанд, ки ина дасти мара гирифтесанд, Худо баракатшон буда. Ҳар кадоме ки дасти мара гирифтесай, Худо хайрошона қабул кунад, Парвардигор суқ саломат ба ҷою коршона бираванд. Худованде ки ҳар орзу ҳавасе доранд, Худо ба орзу ҳавасшон расанд. Худо як додан, сад биташон. Омин. Худо мӯи сари мусофирода ҳичи нашавад. Барои ҳамин, барои чӣ ма ака гуфтаистам, ки мисол ҳамаши хел нест. Мегӯяд, ака, мо халқи тоҷик ҳами хелем, ки иша гӯш мекунем, уша гӯш мекунем. Иншолло, ҳамаш хуб мешава, апаҷон, ҳамаш хуб мешава, зиқ наша, апаҷон. Мақсад, ма ҳами номерои хитама дароӣ ка, апаҷон, номерои телефон тароӣ кун, номерои карта тароӣ ка, апаҷон. Ма ҳозир ҳамаша чӣ мекунам, иҷозат ҳая, иҷозат метим, бо як бор дигар бипурсим то ки мақсад, иҷозат метем, ки ман муроҷиат кунам бародарода? Иншолло, ба амраи Худо, иншолло, иншолло, ҳастам бародарое, ки алҳамдулилло бовармон кардагиян и бовармон мекунанд, и дар бармон чихтан. Мо ниёз ба воиш надорем, ки дашному ҳақорат мекунанд. Алҳамдулилло, ҳастам хел бародаро. Барои мо аҳамият надем. Ма даже адресои ҳамо акак ма метам, чор гудакакша брава бинам, хонаакоша брава бинам, ки чӣ ҳол дора. Ҳамо гудакҳои мара ёрдам кардам. Ҳада я давлате дика ҳичи, ки мара акам ба ҳазур дара ҳамо гурфо кунад. Иншолло, апаҷон, иншолло, зиқ наша, апаҷон. Дар ҳақмон дуо кун, дар ҳаққи мардуми ғариб дуо кун. Худованд нигаҳбонат боша, апаҷон. Иншолло, чиз мекунам. Хоб, апаҷон, майлиш, хоб, майл.